Дӯстони азиз, клубнички, клубнички имрӯз мо ба дарахти клубника ҳаст дар хонам, дарахти нок, себ, банан, чӣ ки ана гуфтагӣ борем. Дӯстони азиз, анамин вайку сахарная пудра, сахарная пудра мегирем, ана баъд болои анамин клубника ба анамахе мерезем, аба мехӯри, гӯшот мечима, бача, гӯшот амхе дринг дринг мечима. Дӯстони азиз, печеньки ҳозир ба шукрона авқоти бамазза када мебинем, авқоти шигрона аз тухм пухта, тухм дорад дурунаш, гӯштам. Салом, дӯстони азиз, мо ҳозир дар ҳамешавӣ пайкар меравам, бо ман бимонаед. Салом, дӯстони азиз, ҳозир мо пирожки мекунем. Дар ин ҷо картошка ҳозир дар об пухта истодааст. Инчунин дар ин ҷо ман пиёзро омода кардам барои дар равған пухтан. Ва баъд, дӯстони азиз, дар ин ҷо бошад, хамири мо ҳоло тайёр шуда истодааст. Камтар меистад, дам мегирад ва баъд корро оғоз мекунем. Дӯстони азиз, ман тайёр кардам дар ин ҷо картошка бо пиёзи ҷӯшондагӣ ва ҳоло бошад, хамирчои ман тайёр шудагӣ, пирожкиро мепечонам ва баъдан ба шумо нишон медиҳам. Дӯстони азиз, дар ин ҷо печонда истодаам пирожкиро, ҳозир бошад, жарить мекунем. Дӯстони азиз, ин пирожки мо дар равған жарить шуда истодааст. Изин имрӯз ҳаво, дӯстони азиз, беҳад нағз буд, ҳам хунук ва ҳам борон ва инчунин абрнок. Ман имрӯз куртка пӯшида рафтам кор. Дӯстони азиз, пирожкии мо омода шуд, пирожки дар равған пухта шуда. Ҳоло бошад, дар тарелка мегирем ва мо тайёрӣ ба ужин мебинем. Марҳамат.